Алейкум бародаро, ана имрӯз навбати мо бахшида мешавад ба қаламчаҳои Pavlonia. Бисёр клиентҳо мегӯянд ки ами чи шикти беягом шикти рӯй кун. Агар маъқулшон боша ами сеткаам тайёр мекунем, худмон қаламчаҳоро дуруш мекунем барои нишанӣ. Так беягом мечинем, тайёр мекунем. Корзинкаш кати як корзинкада 230 дона мерава. Одамое ки мақсад ами тайёр айда, мақсад мебарем ҷои гармда мемонем, мобайни 20 рӯза неш мезана, дуру задагӣ ҳама чиз 100%, мақсад мебарем ҷои 20 градуса ҷода мемонем, мобайни 20 рӯза худаш неш мезана, тайёр мешава ва мегирем стаканчик. Мақсад амине ки касе ки дар корай беягом шикати ами корзинка шикати тайёр шудагӣ фақат бурда ами ҷои гарм мондан дар корай тамомай, дига ягон проблемаш нест. Касе ки дар корай ами хеле вариантошам ҳастай, простой вариантошам ҳастай, яъне ки беягом дахилшон боша, худи беягом қаламчаша рӯй мекунем. Ами тарзи чиндан, дору кардан ҳамаша ёдашон метем. Так мақсад ҳамаи сири синоат тайёр карданша ёд метем. Так бо чӣ WhatsApp дорем, мақсад WhatsApp алоқа бироен, чанд донае ки бошад қаламча, худи қаламча боша рӯйто мекунем, тайёр кардагин, тайёр бо дар кор бошад, тайёрша рӯй мекунем. Бо плюс неш кардагӣ, мақсад қаламчаҳои нешзадагӣ дар кор бошад, қаламчаҳои нешзадагишам мақсад тайёр мекунем, рӯй мекунем. Так WhatsApp алоқа бироен, чанд донае ки бошад, любой точкаи Тоҷикистон дастрас мекунем.